тамошобинон ва шунавандагони азиз, мавзӯи имрӯзаи мо хусусиятҳои шифобахшии сабир ё ки сабр ва бо забони русӣ аллое мегӯянд ки ин барои мо ва шумо хеле маълум аст. пеш аз он ки видеоро оғоз кунем ба шумо гуфтаниям ки ба канал обуна шавед ва видео лайк монед, ҳатман дӯстони худро ба ин канал даъват намоед. ин растаниро ба русӣ аллое мегӯянд. дар сарзаминҳои мо гиёҳи инро аксар ҳангоми зимистон дар тӯбакҳо ҷой дода дар хонаҳо парвариш мекунанд ва дар фаслҳои дигар мумкин аст дар берун ҳатто дар заминҳо нашунамо диҳанд. инро баргаш ғафс, шахшу, дароз ва нуктез, қисми поёнии барги он сербарг, бисёр обдор, часпак ва каме хор ҳам дорад. растании мамлакатҳои субтропикӣ ва тропикӣ мебошад. аллое чанд намуд дорад. он бисёрсола буда доимо сабз аст. қадаш то 60 сантиметр мерасад. хислатҳои шифобахшии он гиреҳҳои ҷигар ва дигар гиреҳҳоро дар бадан мекушояд. бодҳои шикамро таҳлил медиҳад. ҳар як моддаи нодаркорӣ дар меъда, сар, буғумҳо ва ғайра ҷамъшударо ба шаст ва исҳол дафъ мекунад, вале дар дигар ҷойҳо бошад таъсираш суст аст. моддаҳоро аз ҷойҳои чуқури бадан мекашад. меъда ва рагҳоро аз римҳо пок месозад. савдо, балғами ғафси шаффоф ва сафровиро пазонида ихроҷ менамояд. зардпарвинро шифо мебахшад. беҳтарин давоест барои пок кардани меъда, қувваи бинишро зиёд мегардонад ва бемориҳои рӯҳӣ ва аксар иллатҳои майнаро ки вобаста ба меъда бошанд дафъ месозад, зеро ки меъда ба онҳо комилан ширкат дорад, хоб меоварад. дар шароити хона аз барги аллое асал ва шарбат дору сохта мумкин аст. барои ин 1-1.5 килограмм баргро аз гӯшт қимакунак гузаронида ба он 2.5 килограмм асали моҳи май ва 850 грамм шарбати кочар меандозанд. баъд аз хуб якҷоя кардан бо шишаи тира андохта 5-7 рӯз нигоҳ медоранд. сипас 5 рӯзи аввал ҳар рӯз як қошуқча 3 маротиба 1 соат пеш аз хӯрок истеъмол намудан лозим аст. ин тарзи табобат барои камқувватӣ, дарди сар ва касалии сил муфид аст. боз аз аллое якчанд доруҳои дигарро тайёр мекунанд ки барои бемориҳои гуногун хислатҳои шифобахшӣ дорад. шираи аллоеро 1 қошуқчаи чойхӯрӣ 2-3 бор дар як рӯз ним соат пеш аз ғизо барои рафъи қабзияти музмин ва илтиҳоби меъда истеъмол мекунанд. ва дигараш бошад шираи аллоеро 1 қошуқчаи чойхӯрӣ 2-3 бор дар як рӯз пеш аз хӯрок барои муолиҷаи табхол, герпес истеъмол карда бо шира қитъаҳои мубталои бемориро мемоланд. ғайр аз ин ҳангоми зуком 3-5 қатрагӣ ба сурохиҳои бинӣ дар ҳар 3-4 соат мечаконанд ва ин ба ин бемориҳо шифо мебахшад. дигараш шираи аллоеро 3 қатра тару тозаашро дар 1 қошуқчаи оби ҷӯшомада яъне ҷӯшида истода омехта карда дар шиками наҳор мехӯранд. агар фишори хун баланд бошад, ин фишори хунро қобилияти паст кардан дорад. ва боз гули аллое яъне ки ин растанӣ дигар хусусиятҳои шифобахшӣ ҳам дорад ки мо дар видеоҳои оянда ба хости худованд ба самъи шумо мерасонем. ин буд каме маълумот дар бораи хусусиятҳои шифобахшии гули аллое. ба канал обуна шавед ва видео лайк монед, ҳатман дӯстони худро ба ин канал даъват намоед. ҳамеша сарбаланду саломат бошед.